دوستان عزیز، برای شما باز یک خانه فروش نشان میدیم. منزلمون ناحیه جلالدین بلخی، پیوزاوات، نزد مکتب 62 150 متر پس مکتب 62. این پارا باشه مسجد است دوستان عزیز و خانه فروشمون در همین دام یکم آشیانه میشود. این دام دو آشیانه تماشا کنید دوستان عزیز. دو خانه را سه خانه کردگی ویدیو را با دقت تا آخرش تماشا کنید. همش برای شما میفهمونیم. خلاص دوستان عزیز، کنازه سرش پیوست دیگه آبشم ای دریا کشیده آوردگی. نگاه کنید سرش باشه در اینجا یک تا سرای رزمه 2x2 و کافای مسجد و پرده یک تا دیگه سرای دارد. رزمش 5x3 باشد. اکنون دوستان عزیز پورا معلومات با شما با میرسونیم. خونمون همین خانه فروشی میشه دوستان عزیز. تماشا کنید. پارا балкон хони маҳкам кардаги чӯйлоб ҳамин хонада нигоҳ мекунад. ҳоҷатхонааш поёндааст. канализатсияш пайваст карда мондаги кор мекунад. ош бошад ариқи калон гузарондаги акнун бошад. хона медорем. ҳамаша барои шумо мефаҳмонем. видеора бо диққат то охириша тамошо мекунед. ҳама шароитош 100% ҳаст. дӯстон азиз, ин хонамон якум ошине бошад. дараш ҳозир якта дари нав овардаги успет кардаги нест. дари 2500 сомона овардаги ай. холас дар комплекташ дараш ҳам аст. ипара ина коридор мешавад. коридормон так 450 да хелеш 130 мешавад. тамошо кунед. аз дасти ростмон дӯстон азиз як зали калон аст. тамошо кунед. ва ҳама шароитош қатӣ ина тамошо кунед. размер ин хонамон хоб 330 ба 480 мешавад дӯстон азиз. дар ин хона меш фанер меистад, люстрош меистад, хай қонин кулпачаҳо пардаҳоша мегиранд ва ин хонаро ҳамаша тамошо кунед. чӣ хел ремонтош 100% медонед. зиндагӣ карда рафтан мегиред. масъалаи дараш бошад дӯстон азиз, ина дараша оварда мондаги успет накардааст. хулас дутта 2500 сомона дар оварда мондаги. якташ барои главния, якташ барои кухня оварда мондаги. худо хад алиш када рафтан мегирем иншоалло дӯстон азиз. ин хел дутта дарам оварда мондаги. успет накардааст барои часпондан. ин хонамон размеша гуфтем. акнун дим хонамон размеша гап зада мерем. акнун камтар ториктар аст дӯстон азиз. аҳамият наметем. хулас иҷа спални мешавад. размери ин хонамон так 330 ба 330 мешавад. ин парада бо қай дига ҷо ҳастай. мақсад курпачаҳош мондагиянд. хеле хонамон 100% ягон камбудӣ нест. акнун бошад дим хонамон мезгани парада. хулас ҳоҷатхонаро душувоя гирифта як комната сазават кардагиянд. тамошо кунед. ин пара ина як ҷой мешитаги. хулас ихилиш ба 340 ба 340 хонамон мешавад. мақсад мешинед ҷа чой по обед ужин завтрак пара телевизор ёнбош карда мешинед як комнатаи калон кардагиянд. дӯстон азиз, ва дар ин ҷо якта дига дарча кушодаги подвал ҷои банка мондан. мақсад парадан банка мондаги ҳам хел таш подвал бемало банка мондан мегиред. ва акнун бошад ин пара дӯстон азиз кухнира балконро овардаги душ қатӣ. ин пара ина кухни мешавад. об по ой гарм хунак ҳамаша 100%. ис бошад дӯстон азиз душувоӣ карда мондаги бемалол оби хунак қатӣ оби гарм қатӣ овозӣ кардан рафтан мегиред. хулас квадраташ маълум нест дӯстон азиз, лекин соҳиби хона мо пурратар маълумот гирифта натонистем. марҳамат, рақамҳо дар зери навор бемалол занг зада муроҷиат мекунед. нархаш бошад 320 000 сомонӣ бо савдо мешавад дӯстон азиз. якум ошиёна. манзилимон ноҳияи ҷалолдин балхи, яъне ки калхозобод, пивозавод назди мактаби 62 мешавад дӯстон азиз. бемалол занг зада муроҷиат мекунед. назди мактаб, назди масҷид, мини стадион наздик аст. хулас ҳамин хонаи фурӯшӣ 320 000 сомонӣ иншоалло бо савдо мешавад. бемалол занг зада муроҷиат кунед дӯстон азиз. ҳуҷҷатош 100% ягон камбудӣ надорад.